ин садои ҷанг дар украина аст ки дар саҳни ҳавлии намояндагии иттиҳоди аврупо дар тоҷикистон баланд шуд сафорати украина дар тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо иттиҳодияи аврупо дар тоҷикистон дар дуввумин солгарди оғози ҳамлаи русия ба ин кишвар дар шаҳри душанбе ҳамоише баргузор кард ки намоиши аксҳо як бахши он буд дар ин маҳфил намояндагони корпуси дипломатии муқими душанбе ва шаҳрвандони украина ширкат доштанд дар давоми ин ду сол اوکراین توانیز با تمامی توانایی در برابر حمله های روسیه استادگری کند که آن را می شود با محاربه های جنگ بزرگ وطنی مقایسه کرد. ما توانستیم که کشور را از نابودی نگه داریم. дипломатҳои хориҷӣ дар ин ҳамоиш бо пуштибонӣ аз украина суҳбат карданд сафири намояндагии иттиҳоди аврупо дар тоҷикистон гуфт таҷовузи русия ва украина барои тамоми боқеи ҷаҳон ҳолати хатардоро ба миён овардааст ва бояд боздошта шавад нуқтаи дигар ин аст ки мо бояд кӯмакҳоро ба украина фароҳам биёрем تا اینکه اوکراین پیروز شود با این معنی که اصول نظام جهانی یعنی قانونمندی و دموکراسی برقرار کرده شود ما آنها را باید کمک کنیم و کمک هم میکنیم сафири иёлоти муттаҳидаи амрико дар тоҷикистон мануэл микалер ба давом ёфтани пуштибонии кишвараш аз украина дар муқовимати он бо зӯроварии русия таъкид дошт ва гуфт мардуми украина садоқати худро ба сулҳ ва амнияти дастаҷамъӣ бо гузоштани гоми бесобиқаи таърихӣ даст кашидан аз мероси ҳастаии шӯравии худ нишон доданд хочу подчеркнут што наша борба не с руским народом а са тои диктатуро میخواهم تاکید کنم که مبارزه ما مردمی مردم روسیا نیست بلکه زیدی مقامات خودکامه این کشور است. ما از آنکه روسیگی ها از جورنالیستان و مادران گرفته تا معلمان مکتب و پیزشکان که زیدی جنگ و با طلب سلوک به کوچه ها برامده خود را زیر خطر می گذارند استقبال میکنیم. از اینکه روسیگی ها زید соли гузашта низ дар ҳамин рӯз дар ҳавлии сафорати иттиҳоди аврупо дар душанбе чунин намоишгоҳи аксҳои ҷанг дар украина баргузор шуда буд чи он вақт ва чи имсол низ намояндагони ҳукумати тоҷикистон ва сафирони кишварҳои пасошӯравӣ дар ин ҳамоиш ҳузур надоштанд ҳамлаи русия ба украина 2ч феврали соли 2бд оғоз шудааст дар ин ду сол садҳо ҳазор нафар аз ду ҷониб қурбон шуда аксари шаҳрҳои украина ба харобазор табдил гаштанд кишварҳои ғарб ба украина кӯмак мекунанд то дар баробари русия шикаст нахӯрад талошҳои сулҳро шаҳтгузориҳои ду тараф то ҳол ноком кардааст